Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Шумо бошад моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. Мо бошад наворро оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаен доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад, ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона, ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. роҳбари UFC Дана Вайт гуфт ки Магомед Анкалаев чӣ кор бояд кунад то ин ки соҳиби муҳорибаи унвонӣ шавад. биёед суханҳои Вайтро гӯш мекунем. ягон кас Анкалаевро як тараф гузоштагӣ нест. ӯ аллакай муҳорибаи таъиншуда дошт. мо муҳорибаҳоро рӯйхат кардем ва ӯ аллакай муҳориба дошт. баро вазифаи худро иҷро кун, баромади беҳтарин нишон деҳ ва баъд ту довталаби навбатӣ мешавӣ. мо бояд ки кардро пур мекардем ва вақте ки шумо ба рейтинги вазни ним вазнин назар мекунед, пас аён мешавад ки муҳорибаи Перейра ва Раунтри маънои калон дорад. муҳорибаи онҳо наметавонад ки муҳорибаи дилгиркунанда шавад, гуфтааст Вайт. дӯстон, бояд қайд кард ки вақте UFC муҳорибаи Алекс Перейра ва Халил Раунтриро расман эълон карданд, бисёриҳо роҳбарони UFC-ро барои ташкил кардани чунин муҳориба танқид карданд. аз мухлисони MMA оғоз карда то ҷанговарони UFC, чунки Раунтри ҳаштум рақами рейтинг аст. чемпиони вазни ним сабук UFC Илия Топурия эълон карда гуфт ки Макс Холлоуэйро ба нокаут равон мекунад ва баъд бо Ислам муҳориба мегузаронад. фикр кардан оиди оне ки ман аввалин шахсе шуда метавонам ки Максро ба нокаут равон мекунад ба ман илҳом мебахшад. ман бояд ки ин коро кунам. вақте ки ман муҳорибаҳои ӯро тамошо мекунам, ман доимо фикр мекунам ки ман аз ӯ зуртарам. ман Максро эҳтиром мекунам. ӯ ҷангвари хуб аст, ҳамчунин инсони хуб аст, аммо ман дар ҳама мавқеъ аз ӯ дида зуртарам. ӯро дар якум раунд ба хоб равон мекунам. аз муҳориба зидди Волкановски дида осонтар мешавад. агар ки Холлоуэй хоҳад ки бо ман дар маркази октагон истода зарбазанӣ кунад, пас ӯ бояд ки пешакӣ барои худ шлем гирад, чунки ин чиз ба ӯ дар кор мешавад. агар ки ӯ бо ангушти худ ба маркази октагон ишора барои зарбазанӣ кунад, пас ин чиз барои ман хеле хуб аст. дар ин муҳориба камарбанди BMF дар байн нест, танҳо камарбанди чемпионӣ аст. лекин ростига барои ман фарқ надорад. ин қарори UFC буд. фикрҳои ман танҳо дар ҳимояи камарбанди худам аст. ҳозир барои ман муҳорибаҳои калон зидди Холлоуэй, Омели ва Махачев дастрас аст ва агар ки ба ман муҳориба дар вазни сабук пешниҳод кунанд, пас ман бо шодӣ ин пешниҳодро қабул мекунам. ман ҳамаи рақибони худро эҳтиром мекунам, аз он ҷумла Махачев ва Холлоуэйро, чунки ман медонам ки барои чунин қуллаҳои баланд расидан ҷанговар чӣ чизҳоро бояд ки қурбонӣ кунад, гуфтааст Топурия. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Илия Топурия зидди Макс Холлоуэй рӯзи 27 октябр дар турнири UFC 308 баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии ин турнир хоҳад шуд. дӯстон, бисёр савол оиди муҳорибаи Самандар Муродов шуд ки кай ва соати чанд ин муҳориба баргузор мегардад ва ҳозир мо ҳамаи маълумотро пешкаши шумо мекунем. турнири Road to UFC дар амрико мегузарад ва саҳари 24 август баргузор мегардад. оғози турнир аз соати 4:00 ба вақти Москва ва 6:00 ба вақти душанбе. бо эҳтимоли калон муҳорибаи Самандар зидди Пирсма бояд ки якум муҳорибаи турнир шавад. дӯстон, саҳари 24 август яъне саҳари рӯзи шанбе соати 4:00 ба вақти Москва ва 6:00 ба вақти душанбе. ана дар навори навбатӣ бошад мо мегӯем ки дар куҷо пахши мустақими муҳорибаи онҳоро тамошо карда метавонед. барои ҳамин дар канали мо обуна шавед то ин ки аз ҳама хабарҳои нави ҷаҳони MMA якум шуда бохабар шавед. то боздид хонободу сарбаланд бошед.